Э Худоҷон, ман дар ӯ чӣ бадӣ кардам охи? Чӣ, э Худоҷон, ман чӣ ба охи гапи ма нест? Мегуфтак намекунам, берун берумол намебурам, мегуфтак раҳта беҳуда раҳ намегардам. Илоҳи, напочаҳо бишкана. Мегуфтак намекунам, берун берумол намебурам. Хе дин нахоҳаҷа. Қисм хесай намеояд буфтиш. Бара Рустами кава бигӯ, керам дар кисию чат. В одной таджикской деревне жил таджик Ахмед, его братуха Рамжан, и их девка Иришка, и миллиард таджиков. Сторис положишь, да? Да, конечно. Ман зан мегирам. Барои чӣ? Барое ки сумам зиёд аст. 40 autos on the bench truck, make her friends fuck. Told her she could get Chanel if she let my friends fuck. Stars shining in the Rolls Royce. I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it chopper eat his liver. I came with the 38, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that nigga. Носа кашад гули писар, кайфа кунад мағзи сар. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. Алло, короче, гӯш кун. Ана бача гуфтумад ку, встреча дорем ирӯз. Ан ма ҳозир баъди 10 минут дар пешаш мерасим, ту 10 минут пас мада занг бизан. Мара пеши хиёр фарӣ ки бугӯ, срочно кору дорум. Агар ки маъқулум нашавам, мегум ҳо, ҳозир миём, темаш мекунем, ҳуй мехӯрам, фаҳмидӣ? Агар маъқул шава, хай, хир хир. It's like that. He ain't never leaving, no, he coming right back. I know that he need it, 'cause shorty gon' bite back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Ма қатъи язнат ва гул кадаем. Наметонам омада. Алло. Hopefully we don't have no babies. Чӣ? Ҳозир миём, ҳозир миём. Короче, гӯш ки, мара проблема шид. Ҳозир миём, на ҳамиҷа хона хӯрдан гиждатам кунӣ мешавад. And the recipe. Харкаптар бачакар, бачаи харкаптар, ҳам харкаптар бачакар. Чикор мекунем дар иҷа, брат? Бачаам янга дошт, мефурам, мерим, сабр кун. Янгараш надорем, а? Ай бай, чи подкаблучник, бля, биши ангар. Ҳасан, о Ҳасан, бихам ки акай Камол сигарет кашта диде, бача. Бигрез, бихе, бигрез, эй. Бигрез, э, бача, меқапад, бигрез. Пеш аз ҳама ин бесаводӣ, бемаърифатӣ аст. Саводи кофӣ надоранд онҳо. Ӯ ҳам гумроҳ гаштагон, ҳатто аз ҳамун зиндагии худашона намедонанд чӣ кор. Касе имкон надодааст, ки гузаштагони моро ҳақорат гӯяд. Дар шароити хеле иқлими гарми мо, вақте ки баъзе бонуҳо сатр ба бар мекунанд, баъд воқеан хатар дорад. Ҳар кас бо ташвиш ва шубҳа ба онҳо нигоҳ мекунад, худо накунад, дар таги сатрашон, чодарашон ягон чиз пинҳон шуда бошад. Ҷаноби олӣ нигаҳбонтон шавад. Точно не корона? А, не. Не корона, бро? Не, не корона. Точно не корона, бро? Не, не. Салом, бачаҳо! Дар ин навор нишонтон медиҳем, чӣ хел аз Инстаграм сум кор кунед, 100% сум кор кунед, реальный сум. Ман дурӯғ намегӯм, бовар накунед, то ахирша тамошо кунед, баъд рост ки нагуфтам, бигӯен, ки Асомиддин дурӯғ мегуфтай. Барои сум кор кардан аз Инстаграм медроен Инстаграмтон, настройка Инстаграм, управление аккаунт, справочный центр, баъд мебинен удаление аккаунт. Аккаунти Инстаграмтонро удалить мекунен, тамом. Ака, ту 24 соат вақт дорӣ, куна бардору бихебрай хафо корша, ягон ҷо арӯбакаша, ягон кор биё, корки сумта бигӣ. Фаҳмиди, ака? Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Духтарак хушрӯ, дар чишмот мара бикша, бишибрем ягон ҷо қатю бедалага як ду намешад. Ту чӣ хали гап заиса, кайҷа бедалага? Сағира аруба паруба та нигоҳ намекуна, ай сади катим калон шуда гада чиво верна, биги аруба тай кайҷа бедалага била хайне ҷон. Бедалага, рая тайдга калон. Хиёнаткор. Замоне буд, маву ту мемурдем, якдигар монда. Вақт гузашт, ҷидо шидем, мо наёфтем ба ҳам монанд, сер шидем. Роналдо, бачаҷон, бидавсу бозӣ ку. Ота, ёраби, мара сир кадестанд. И Биё. Як. Ҳайк не. Ду. Чай. Чайкора би, чайкора. Сағира. Респект ҳама ғарибо, лайка пахш кунетон барои меҳнати мо, якта лайка монетон, подписаться кунетон. Бевафо эфир ба шумо, подписаться кунетон. Мери.